2 май президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кадрҳои ба вазифаҳои роҳбарию фармондеҳӣ дар вазорати мудофиа, қушунҳои сарҳадӣ, вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ, Бонки Миллии Тоҷикистон ва як қатор сохторҳои дигар таъиншавандаро ба суҳбат ба ҳузур пазируфтанд. Бо фармонҳои президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Каримзода Муҳиддин, фармондеҳи қушунҳои хушкигарди Қувваҳои Мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон, Мирзозода Саломатшоҳ, муовини фармондеҳи қушунҳои сарҳадӣ, Холмуҳаммадзода Сорбон, директори агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Муродализода Далер, муовини раиси Бонки Миллии Тоҷикистон таъин гардид. Бо қарорҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Абдураҳмонзода Иноятулло, муовини вазири мудофиа оид ба ақибгоҳ, Раҳмон Исломиддин, директори агентии стандартизатсия, металлургия, сертификатсия ва нозироти савдо, Раҷабзода Ҳайдаралӣ, сардори хадамоти зидди инҳисорӣ, Каримзода Насимҷон, муовини якуми вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ, Норзода Шариф, муовини вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ, Ашурализода Абдураҳмон, муовини вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ, Олимзода Зоҳир, муовини якуми раиси Кумитаи телевизион ва радио, Қурбонзода Усмоналӣ, муовини якуми директори агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа, Сатторзода Бобоҷон, ректори Донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон таъин гардиданд. Ба ҳамин тартиб ҳамчунин роҳбарони Маркази миллии тарҷумаи назди Кумитаи забон ва истилоҳот ва маъмурияти минтақаҳои озоди иқтисодии Ишкошим ва Данғара бо кадрҳои ҷавону варзида иваз карда шуданд. Бо дастгирии президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, директори генералии ҷамъияти саҳомии кушодаи фурудгоҳи байналмилалии Душанбе Абдуллозода Исматулло ва муовини ӯ дар робита ба санҷиши молиявӣ ва ошкор шудани камбудиҳои ҷиддӣ дар фаъолияташон аз вазифаҳо озод карда шуданд. Дар мувофиқа бо президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба вазифаҳои роҳбарӣ ва фармондеҳӣ дар сохторҳои вазорати мудофиа ва қушунҳои сарҳадӣ кадрҳои ҷавону варзида соҳибтахассус ин соҳаро таъмин карданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат нахуст ба кадрҳои дар бахшҳои мудофиа ва ҳифзи сарҳади давлатӣ таъиншуда муроҷиат намуда, онҳоро пеш аз ҳама ба пурзур намудани назорати интизоми ҳарбӣ, баланд бардоштани сатҳи омодагии доимии ҷангӣ ҷузъу томҳои низомӣ, аз худ намудани забонҳои байналмилалӣ ва техникаю технологияи муосири ҳарбӣ ва бахусус ба хизмати содиқонаю софдилона ба ватан ва мардуми Тоҷикистон ҳидоят намуданд. Дастуру тавсияҳои мушаххас ҳамчунин доир ба тақвият бахшидани тартибу низом ва назорат дар ҳамаи самтҳои фаъолияти сохторҳои номбурда, аз ҷумла пурзур намудани назорат дар истифодаи сариштакорона, истифода бурдани нерӯи барқ, кам кардани талафоти техникӣ ва пешгирӣ аз истифодаи ғайриқонунии он дода шуд. таъкид гардид ки ба интихоб ва ҷобаҷогузории кадрҳо бахусус дар мақомоти назоратӣ ба савияи донишу маҳорат, касбият ва ҳисси масъулиятшиносии онҳо таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир карда шавад.